Якаи Комрон. برای کی؟ برای کی؟ Барои Акаи Комрон. Давай. Барои тошту Акаи Комрона парт уфтааст апай Тамано. Давай. Ҳамин суруд имина дар апай Тамано қати Акаи Комронда тааллуқ дорад. Давай. Агарчи симу зар гарди туро дигар намехоҳам маро ҷону ҷигар гарди туро дигар намехоҳам агарчи симу зар гарди туро дигар намехоҳам маро ҷону ҷигар гарди туро дигар намехоҳам ситораи саҳар гарди туро дигар намехоҳам боғи хонаям ту будӣ гули хонаям ту будӣ боғи хонаам ту будӣ гули хонаям ту будӣ куҷо рафтӣ азизам куҷо рафтӣ азизам биё ки дилам ғам дорад биё ки дилам ғам дорад ба худо сафар дорам ба худо сафар дорам ба худо сафар дорам ба худо сафар дорам гап нест, молодец, миннатдорум. 1000 сомон ҳалол кардем.